салом дӯстон, айни замон дар назди бозори Меҳригон қарор дорем. ноҳияи Исмоили Сомонӣ. Дар ин ҷо бозори Меҳригон, дар рӯбарояш мактаб аст ва аз ин тараф поёнтарда мактаб аст. хонаи фурӯши имрӯз замон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёре баъд гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 16 ошона иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯз замон дар 4 ошонаш ҷойгир аст. ворид мешавем. подъезди бино дӯстони азиз аҳамияти чӣ қадар як таъмири зебову замонавӣ дорад. дар бино дӯстони азиз 4 та лифт аст, 2 та аз ин тараф, 2 та дигар аз ин тараф. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. як хонага мебошад бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошона иборат мебошад. бино техпаспорт дорад дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш қоидавӣ мебошад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат шуруъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳи хона мебошад. роҳ раваз дӯстони азиз. ин ҷо ошхона, ҳуҷраи истиқоматӣ ва ҳоҷатхона бо ҳамон. ҳоҷатхона бо ҳамон. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. дар бино отопление ҳаст дӯстони азиз. ин ошхона. таъмири хона нав аст дӯстони азиз. хона нав баъд аз таъмир мебошад. ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. ва ин бошад ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, назди бозори Меҳригон. дар наздикиаш якчандта мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, худи бозори Меҳригон ва дигар чизҳои даркорӣ. бо воситаҳои нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкилӣ нест дӯстони азиз. маршруткаҳо, автобусҳо, таксиҳо ҳамашон зиёд мебошад. хуби ин хона дар он мебошад ки дӯстони азиз, хона дар ошонаи паст ҷойгир аст. 4 ошона. дар бино 1 тане, 2 тане, 3 тане, 4 та лифт аст. 4 та лифт аст дӯстони азиз. худи биноям бинои замонавӣ мебошад ва дар назди роҳи калон ҷойгир аст. акнун гап мезанем мориди нарх. нархи хона бошад 489 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. бемиёнарав, прямой, рост ба худи соҳиби хона занг занед, маслиҳат кунед. нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад дӯстони азиз. ва ба ҳамин аввал мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 007 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. хотиррасон мекунем ки канали Dom TJ дар нархи хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама.